клиент омад. Хуш омадин апаҷон, хуш омадин. Гузаред. Чхел набати охир мая. Гузаред апаҷон. Ибраусе. Гузаред апаҷон. бача, бия мора ягонҷа хушрӯ ҷо кунем, ягонҷа фассаун боша. Салом алейкум апаҷон, як бори дигар. Чӣ мехостед? Чӣ дорем? Ош дорем, манту дорем, шӯрбо дорем. ина овои шумо, ина обои шумо, ина нонтон. марҳамат, чеки шумо. бале. гадоз. апаҷоно, бевақти бад шуд, бояд мо махтам кунем. дери бад шуд, бояд ман сменам аз даъват кунам, барам хона. агар маблағ ки надошта бошед, як роҳи ҳаллаш ҳастад. ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. Ҳама сум надоштум, баъд хатам сум надорӣ? Баъд айшоти ман бихӯра. Мара ки гуфт биё ҳаминҷа? Ай фонат ай сард монад. Ба хона ман ҳеҷ кор накарда будам.